комроншоҳи устопириён паҳлавони машҳури тоҷик дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо ки дар шаҳри Нови Сади Сербия ҷараён дорад барандаи медали биринҷӣ шуд. комроншоҳ дар рақобатҳо дар вазни то 90 кило дар даври аввал бо Шокири Алҳаюнӣ аз Марокаш нерӯ санҷид. паҳлавони тоҷик ин ҳарифашро бо ҳисоби 7-0 ва бо усули дард додани даст шикаст дод. вале баъдан аз қаҳрамонии бисёр каратаи ҷаҳон Сергей Рябови рус бо ҳисоби 1-2 мағлуб гашт. сипас комроншоҳ барои ҷои сеюм бо Ярослав Давидчук аз Украина рақобат намуда бо ҳисоби бузурги 6-0 дастболо шуд ва бо медали биринҷӣ сарфароз гардид. ёдовар мешавем ки ин сеюмин нишони биринҷии комроншоҳи устопириён дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо ба ҳисоб меравад. имрӯз дар доираи рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни калонсолон дар вазни то 57 килограмм варзишгари дигари тоҷик Акмалиддин Каримов ба майдон мебарояд. ҳарифи ӯ дар даври аввал самбочии кишвари Фаронса Робин Нгуен ба ҳисоб меравад. дар вазни 87 кило миёни ҷавонон бошад Самеъҷон Абдушукуров кишвари моро намояндагӣ мекунад. ин гӯштингири ҷавон дар даври аввал озод буда дар даври дуюм бо Тимур Самедови украинӣ зӯрозмоӣ мекунад. ҷараёни қувваозмоиҳоро телевизиони варзиш мустақиман пахш месозад. пас аз рақобат мо бо комроншоҳи устопириён дар тамос будем. фишурдаи суҳбатамонро манзури шумо мегардонем. миннатдории худро ба кумитаи кор бо ҷавонон варзиш ва вазорати корҳои хориҷӣ дар кишвар чанд нафароне буданд ки ба мо кӯмак карданд ки мо лаҳзаи охир тавонистем дар ин мусобиқа иштирок кунем. масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ ва убури сарҳади Ӯзбекистон то лаҳзаи охир маълум набуд ки мо мебиёем. чанд маротиба ман дар ин ҳафта вазн кам кардам ва дар бо хатсайри Ташкент, Истанбул, Сербия бисёр азоб кашида омадем ба ин мусобиқа ва ҳам аз ҳисобе ки мо дер расидем каме мушкилӣ омад барои вазнкашӣ ва рӯзи мусобиқа боз ҳам фишор аз тарафи ҳам Федератсияи Русия буд, ҳам аз сармураббиён ки ин каме дер омаду чаро вазнеро кашидед чанд қадар баҳсҳо шуд ва ҳамаи ин монеаҳо нигоҳ накарда мо қувваозмоиро сар кардем. аз аввал ман то охир дар ҳаракат ба яъне фаъол будам. ба гуфти мутахассисое ки давлатҳои ҳамсоя буданд бояд бо ҳарифи ман се танбеҳ медодам. бо ҳисоби 3-2 ман ӯро мағлуб мекардам ва ҳисобе ки он аз Русия буд ва гӯштини самбо гӯштини миллии Русо аст. ӯро дастгирӣ кардам ва ман аз ӯ бо ҳисоби 2-1 бо бартарии 2-1 мағлуб гаштам. варзишгар бояд фақат фикри мусобиқаашро кунад. дар ин ҷо бисёр монеаҳо аст ки варзишгар ҳам қувваозмоӣ мекунад, ҳам ҳуҷҷатгузорӣ мекунад, ҳам то мусобиқа расидан 20 проблемаҳои дигарро ҳал карда баъд ба мусобиқа расид. алон ман дар фурудгоҳи Белград қарор дорам ба Олмон сафар дорам. рӯзи сешанбе бошад. ман ҳамин каме 2 сол боз оринҷам маро ғам медиҳад. баъд рӯзи сешанбе бошад ҷарроҳиш мекунам.